озвучил за Ханда. Эрузганда ружмазбин буд. Место чӣ? Ман шопинг доштам. Мазал дабдам. Ты раби? Читари зал? Хашид шед. Ман ғалтидам нохунам шикаст. Ман бошам мурдам. Чӣ? Да Counter Strike. Медони чӣ? Дихтамдан гандам азбин. Бачабдан вообще вазбини бадай. Чӣ? Нафаҳмидем ака мебахшӣ. Ором ша. Чӣ хеле боша набошаш мо месечные надорем. Мо дорем месячные. Бишхӣ? Да Counter Strike. Окей, фаҳмо. Биё шарт мекунем. Як рӯз ту бача мешӣ, ман духта. О, гап нест, гап нест. Пага. Шид? ман шуморо гуфтам ки ҳисордай бискашӣ. Салом алейкум шерои нар. Ҳама рыждай. сӯзи бача саломатит хубае? Пацанчаи ма. кия ишпингалет? братан ҷада мумкин нест ҳамездан. исағра раби? Охи хичакам дам кадай. Худуда проблема гуфтисти. Ба фикрам боварам кадам. эй метавонӣ номерои ҳамин духтара гирифта? Ёд гирин братчико. ку бинем? Тамошо ки ёд ги. вобула Эй мома, номеротате? Эй қилдим мирдим o'tiring жутиринг. Чӣ гуфтӣ? Бахшиш зиёд ман тани бача нестам. Ман джентлменам. Думбада гап не. Да кунум шапалоқ қадизат ба гирифт. Чӣ? Салом духтарако. Иҷа зайнит нестай? Зайнитай. Ҳеҷ гап не. Хай майли. Вай худои ман духтаро. Рустам навистак. салом духтаро. Салом. Мада ту маъқул шудӣ. Ҳама садай брат ай раҳат намон. Намеrai қатимая торикӣ. Брат даҷа се духтар дига ҳастай. Бра, рафтӣ. Беги даста? биёд. Рафтӣ. Не, брат, дар кор нест. Ман намехоҳам, уно вай мехоҳам. Ман намехоҳам, уно вай мехоҳам, уно дар кор нест. Опа зал. Хеле. чӣ? Салом брат, страховкат кунум? медонӣ ачқи кам дар кор? О, медонам. Сарш мекунем. Рафт. Раҳа нигоҳ. Кайку тайёрен? Селфи. Бесто манка. Хабка? Дугунаҷон руда нарак пурмадай. Гани куҷошта? Раҳа нигоҳ ки. Не, раҳа нигоҳ нака, нарака бикор. Паданалал раҳа нигоҳ ки. Гумшен ҳаматон ай раҳ. Илтимос мара фурорен. эй брат ин писача ганда маъқул шудага намедонам чӣ қадар номероша бигирам. Эй брат, ис нигоҳ ки. Нигоҳ. Куҷо мегирезим? Тамошо ки ёд беги, нигоҳ чӣ мепаронам. медонӣ чӣ гап мешава? Пиздец мешава. ёфтиш. Бухон чӣ гап истоди медонӣ ку? To the windows, to the wall, to the sweat drop down my balls, to all these bitches crawl. Oh, ski, motherfucker! Кира файрод кард? Яъне You get the best. Вата даҳанӣ? Чиай? Ту пота тоза мекунӣ? не. Духтаро, дастари ман як фикр омад. Макияж. Як, ду, се. Ҳаста бо ягонта. Не. Ман ҷарасти ҳамата мебарам барои ҳар хаб бишинен. бачаҳо ишпинга забону дуруст дай. бисёри бад гап задӣ. Не. Ту баридӣ. раҳмат ки то охирша тамошо кардин бачаҳо.
خای من میدونم که شما میدونین که چقدر کره هم قاقب گفتنیم که همون کلاکل چکاستای کو همون را شپالوقاتی بزن Con ti lại chia nè, thành xoay mà nè, khó tột cái thi đi nè.